бар асари зилзила ки субҳи имрӯз дар тоҷикистон рух дод 5 нафар сокинони ноҳияи тоҷикобод ба ҳалокат расиданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон рӯзи 10 июл дар ин бора хабар дод, аммо дафтари матбуоти президент шумораи қурбонiyonро 4 нафар гуфтааст. Дар миёни 4 нафар қурбониёни зилзила 2 нафараш кӯдакон буданд. Ба иттилои бахши зилзиласанҷии Академияи илмҳои Тоҷикистон, заминларза соати 7:14 субҳи имрӯз дар 20 километри маркази ноҳияи Рашти Тоҷикистон ба вуқӯъ омад. Шиддати зилзила аз рӯи ҷадвали Рихтер 5,9 балл гуфта мешавад. Умеда Юсуфӣ, сухангӯи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, дар суҳбат бо радиоозодӣ бо тасдиқи ҳалокати 5 нафар бар асари заминларза гуфт, ҳамчунон 2 нафар сокинони ноболиғи ноҳияи Рашт ҷароҳат бардошта дар шифохона бистарӣ мебошанд. Бинобар маълумоти кумита, дар натиҷаи заминларза дар деҳаҳои Ҳазорчашма ва Ярхаби ҷамоати Ҳиҷборак 7 хона, дар деҳаҳои Шархо ва Сари Шухони ҷамоати Аскалони ноҳияи Рашт 12 хона осеб диданд. Ҳамчунон аз хисороти зилзила аз ноҳияи Тоҷикобод гузориш дода мешавад. Бештари хонаҳо дар ҷамоати Лангари Шоҳ вайрон шуданд ва 5 нафар қурбониёни зилзила ҳам аз ҳамин ҷамоат буданд. Ба гуфтаи дафтари матбуот, пас аз ин ҳодиса Раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон бо Раҳимҷон Муқимӣ, раиси ноҳияи Рашт, ва Қадриддин Фақирзода, раиси ноҳияи Тоҷикобод телефонӣ суҳбат кардааст. Барои рафъи оқибатҳои зилзила комиссияи ҷумҳуриявӣ таъсис дода шудааст ки Қоҳир Расулзода, нахуст вазири Тоҷикистон, онро раҳбарӣ мекунад. Эмомалӣ Раҳмон ба Қоҳир Расулзода, раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, раисони ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ ва расондани кӯмак ба оилаҳои зарардида дастур додааст.